дар замони истиқлоли давлатӣ бо иқдому ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни қадимаи миллати тоҷик Наврӯз ҷаҳонӣ гардида он ҳамасола дар дохил ва хориҷи мамлакат бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. Сокинони ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон ин ҷашни фархундаро бо рӯҳияи болида ва риояи анъанаҳои хос ба он истиқбол намуданд. дар маркази фароғатии Хуррамшаҳр нахуст ба намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва меҳмонон аз ҷониби сокинони шаҳраку деҳоти ноҳия ва ташкилоту идораҳои соҳавӣ хӯрокҳои хоси Наврӯзи байналмилалӣ, ҳафтсину ҳафтшин, маҳсулоти нонӣ, таомҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти саноатӣ, сару либоси миллӣ ва намунаи дастовардҳои хонандагону варзишгарони ноҳия муаррифӣ гардид. Наврӯз ҷашни шодию хурсандӣ, зиндашавии табиат, оғози кишту кори баҳорӣ, рӯзи наву соли нав ва айёми вусъати тадбирҳои ободонӣ аст. Наврӯз ҷашнест, ки оламу одамиён онро бо як шукӯҳу шаҳомати тоза ҳамеша истиқбол мегиранд ва хурсандӣ мекунанд. Бештар меҳнат кунем, бозам бештар заҳмат кашем барои ободонӣ, созандагӣ, гулгулшукуфӣ ин ватани зебоманзари азамон сайю талош намоем. аз Наврӯз то ба Наврӯз соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Данғара бесобиқа рушд намуда, шаҳраку деҳоти он ободу зебо гардид. дар соли 2021 сокинон ва соҳибкорони ватандӯсти ноҳия бо ҷонибдорӣ аз сиёсати бунёдкоронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сазовор истиқбол намудани ҷашни сисолагии истиқлоли давлатӣ иншооти таъиноти гуногун бунёд гардида барои сокинон шароити мусоиди кору хизматрасонӣ фароҳам оварда шуд. дар намоишгоҳи наврӯзӣ аҳли фарҳанг ва гулдухтарон бо бабар намудани либоси миллӣ шеъру таронаҳоро дар васфи ватану баҳор қироат карда ба тантанаҳои ин ҷашни бостонӣ шукӯҳи дигар бахшиданд. дар ҳар як хони наврӯзӣ аз ҷониби занону бонувони чирадаст ва гулдухтарон муассисаҳои тандурустӣ, маориф ва ташкилоту идораҳои ҳудуди ноҳияи Данғара намунаи зиёди ҳунарҳои мардумӣ, хӯрокҳои баҳорӣ, маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхонаҳои саноатӣ, нони чапотӣ, кулча, самбуса ва анвои зиёди афшураи меваҳои шаҳдбори ватанӣ гузошта шуда буд ва меҳмонону сокинон тавонистанд аз шукӯҳи ин ҷашни қадимаи миллати тоҷик баҳравар шаванд. Наврӯз ҷашни миллии қадимаи мардуми тоҷикон аст, ки бо дастгирии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллатамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иди байналмилалию ҷаҳонӣ гардид. мо ҳамасола Наврӯзро бо як хушию хурсандии илҳоми тоза ҷашн мегирем. дар қисмати тантанавии чорабинӣ ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Данғара баргузор гардид, нахуст раиси ноҳияи Данғара Раҳмон Исломиддин Хайриддин ҳамаи иштирокдоронро ба ин ҷашни зебои табиат Наврӯзи байналмилалӣ табрику таҳният гуфта, таъкид намуданд, ки маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ Наврӯз чун ҷашни қадимаи миллӣ дубора рушд ёфта, он бо иқдому ташаббусҳои пешвои муаззами миллат мақоми байналмилалӣ гирифт. зикр гардид, ки дар ноҳия бо фаро расидани Наврӯзи оламафрӯз тадбирҳои ободонӣ чун солҳои қаблӣ вусъат дода мешавад ва дар доираи корҳои ободонӣ иншооти зиёди иҷтимоӣ бунёд ва ҷиҳати татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва эълони панҷсолаи солҳои рушди саноат корхонаҳои хурду бузург ба кор дароварда мешаванд. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон зимни суханронӣ таъкид намуданд, ки Наврӯз чун ҷашни бостонӣ ба дилҳо шодӣ мебахшад ва дар ин росто бо мақсади таъмини амнияти озуқаворӣ, рушди соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ бояд заминҳои коррам самаранок истифода гардад. сипас ба иштирокдорони чорабинӣ ва сокинон ҷиҳати таҷлили сазовори Наврӯзи байналмилалӣ аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия ва ҳунармандон барномаи рангини театркунонидашуда
баргузор гардид. Дар варзишгоҳи марказӣ ҳунари санъаткорони ноҳияро беш аз 10,000 нафар сокинон бо завқи баланд тамошо карданд. дар ин рӯз хурду бузург бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи ватан наврӯзи байналмилалиро хотирмон таҷлил намуданд. баъд аз анҷоми барномаи рангини фарҳангӣ бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим мусобиқаи варзишӣ аз рӯи гӯштини миллӣ баргузор шуд. баргузории мусобиқаҳои варзишӣ аз ҷумла гӯштини миллӣ яке аз суннатҳои наврӯзи байналмилалист ва паҳлавонон дар ин мусобиқа аз тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат ҷамъ омада барои ба даст овардани ғолибият байни ҳам қуввоозмоӣ карданд. дар маҷмӯъ дар ноҳияи данғараи вилояти хатлон наврӯзи байналмилалӣ бо баргузории намоиши ҳунарҳои мардумӣ, барномаи фарҳангӣ ва мусобиқаҳои варзишӣ рангину хотирмон ҷашн гирифта шуд.